Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз ҳам барои шумо паплинои 90 сума доинги 90 сумара дина мо 100 сумаш шумода нишон додагӣ будем, оле бо давом дорад вай распродажаи 100 сума. ҳозир камтар хоҳиш кунем ки 90 суморо ҳам партоем. 90 сума просто сангаш камтарай, нигоҳ кунем. ман барои фаҳмии шумо сангаш камтарай, не ки чӣ задагиаи қолаби дизайнер меган, ҳамхири задагиа. хай ками кам нестай, не ки зура. ё 90 сомон барои одамое ки намақуле марамат скриншот кунем партоем. не глои новинкан, ҳамаш глои новинка. кадом ида маъқул мешавад, ин WhatsApp ки дар таи истодагиа барои доставка. шумо метавонед доставка барои доставка фармоиш бидем. мо барои шумо фақат глои новинкаро парфтистем. чизе ки шумо мебинем гулшон қолаби дизайнер қати дизайнериан. ям дона бозор да 120-130 сомон мефурӯшанд донора. яке чизое ки шумо дидестен ё распродаж шидагиам 90 сомони. намарама бинем глои новинка маъқултона скриншот карда фақат тестар ки штоби камтарай тамом нашава. чаи шумо медонед вақти распродаж шумо бояд камтарак тестарак ҳаракат кунед барои соҳиб шидан ҳамин чизо. ин глое ки шумода маъқуле ҳамин чизора шумода иншоалло доставка мекунем. глошон глои новинка ҳам беҳад зурам баъд тозаан хеле витрина мондагӣ нестан ё чирк нестан. фақат аяму распродажае ки гуфта будам ай 100 сумо ай ҳаму касан фақат ё инхел қолабшон хати истодагӣ тозаака. марҳамат бинем кадом ида маъқулай метавона ки сразу гап занад мо шумода доставка мекунем иншоалло. чизе ки шумо дидестем пока наличи ҳаст. чизе ки шумо дидестем марҳамат бинем. пока ҳамаи ҳамёра шумо метавонед ки заказ кунед. гриш гандамакай айнаш зардак. боқи сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.